салом алейкум дӯстони азиз, саломи бардорӣ. Масалан ба шумо доктор Берӯз ҳамаи канале ки дидӣ биро подписатсия кӣ лайк бизор чунки дигарро бинанд. Мисол як савоб мешавад ба шумо, як садақа ҷория мешавад. Мисол подписатсия кунед, канали моро бардорида масалан 20,000 зиёд шавад, масалан барои шумо хурдтар аст. дӯстони азиз, дар назд ман қарор дорад доктори мисол дараҷаи олӣ худоиназару шавқат каримҷонович, масалан доктори салом алейкум, доктори дараҷаи олӣ, мисол собиқаи коршин бисёр ҳамчун ба мо ва ман худам мисол доктори ҷарроҳи кӯдакона, урологи ҷарроҳи кӯдакона ва взросли хирург мегӯям ки фарқе ки мо дар шаҳри Москва ки тамом кардем, кабта суханомо ба забони русӣ мешавад. барои ҳамин дӯстони азиз, мо имрӯз маслиҳат кардем бо ёрии бародармон мисол якҷоя як команда шудем иншоалло тамоми ҷарроҳие ки масъала хирургист урологист мешавад иншоалло бо ёрии бародармон мисол якдигар операция мекунем, барои ки як хирург худаш якон кор карда наметавонад, мисол операсияро карда наметавонад. Мисол якдигар мисол мо ду кас шудем, мо метавонем ки масалан операсияро операция кунем. Масалан вақте ки сухан дар бораи операция меравад дӯстони азиз, инами мо операсияро ҳам хеле арзоне кардагӣ ҳастанд ки бародаро нархҳо ба нархҳои Тоҷикистон арзон. Мисол ҳамин айбара дар любой клиник пеши мо биё операсияро дигар клиникҳо бира агар мисол ҷои мо агар арзонтар ёфтӣ бо айвайдам арзонш мекунем операсияро. барои ҳамин дӯстони азиз биёед иншоалло хизматрасоӣ мисол мо кӯшиш кардастем барои шумо выгодно бошад, мисол барои мо мисол бошад мо аз шумо пули зиёдатӣ ҳам кор намекунем, чунки инҷо мисол аренда аст. Масалан хеле ки мисол дигарро кор мекунем, мо равоқи кор мекунем, хая ки касби мо духтурӣ аст. ва бародари азизи мо шумо як бурга гуфтам уролог, мисол андролог, касоне ки узист, масалан узи кардани бошед, узи бо нархҳои арзон марамат биёед бовар кунед, ҳамин узи тамоми органҳое ки ба нархҳои арзон узи мекунем. бародари азиз, шумо бигӯед ки мисол вақте ҷарроҳӣ мекунем, масалан мо кадом ҷарроҳиҳоро мекунем, масалан ки бародари мо шумо бидонанд. ҷарроҳӣ оид ба бемориҳои гурда, бемориҳои масона, мачои пузир, яъне олоти мардӣ, яъне мисол машонка мо ва груба говоря хоя мегӯям ки масалан ва дӯстони азиз бо мояҳо барои мисол касоне ки аз бемориҳои мисол санги гурда азият мекашед, ин метавонед занг бизанед, ҳамин урологист ки любой хел занг бизанед, масалан бо нархҳои арзон, простатит ва мисол вақте бисёр бародаро занг мезанед ки масалан мегӯяд ки ака ман мисол тест тамом мекунам, масалан ҳолати вақте хоб шуда бо оилаи худам масалан дел мисол ҳамин 5-10 секунд мекашад. Мисол мо метавонем табобат кунем, табобатон бо нархҳои арзон, массаж чи хеле ки форатон амки бо нархҳои арзон ва табобатҳои бесплоди вақте ки мисол шумо хати оилаотон мисол зиндагӣ мекунед, мисол дар муддати дуру дароз мисол 5-10 сол фарзанддор намешавед, метавонед ки масалан биёед ба мо муроҷиат кунед, ана ин ва чизҳо бо нархҳои арзон мо шуморо хизмат мерасонем. ва бародари азизи мо мисол шумо бигӯед ки мисол чӣ гуфтанӣ ба бародаро, мисол чӣ мисол мо дар оянда чӣ кор карда метавонем иншоалло гап зан. ҳай дӯстони азиз, як гапро ногузар намонад ки бародари азизи мо мисол дар экран вақте ки мисол кам баромад кардагӣ ки ҳаст, камтарак изо мекашад, лекин иншоалло оянда ҳам хелиш мекунем ки мисол изо намекашад, любой хел савол ҷавоб меравад. гап зан мисол суҳбат ки бародари мо шумо бинанд. чӣ бугӯм, ҳамаша уже қайд кардем, ҳамаша гуфтем, дигар гап задан дигар ҳоҷат нест, ҳамаш фаҳмо марҳамат кунем, бием худо хоҳад ёрдам мекунем иншоалло барои бародарои бародарони азиз, номерои телефона дар болои экран мемонад, ҳама вақт занг бизанед, запис мекунем иншоалло. ва чиво гуфти гапи рӯзҳо агар ютуб маҳкам мешавад, масалан номеро ҳаст дар постоянӣ канал кор мекунад, масалан номери телефон постоянӣ ҳаст кор мекунад, метавонед занг бизанед. мисол хизматрасони мо метро Лубино, Таганрог, Домда, дроб 21. ҳама вақт мо дар хизмати шумоем.
بدونین ما را دستگیر کنیم подписаться لایک بذارین التماس دوستان عزیز بلوگرانی که مثلا شما میخواید که خیر کنین مثلا поделиться کنین ویدیو را در کانال تو بمونین این برای شما خیر میشه برای که بسیار برادران بسیار اپا و خواهر و مادران ما وقتی زنگ میزنن مثلا مراجعات که میکنن من درست گپ دل میسوزه در حقیقت برای که مثلا خیلی فرزند مسلمان که هستین برای خیلی خوشی میکنه که اگر یک ذره که باشه خدمت ما با برادران برسد همیشه تنصیحات خانم باشه ما را دستگیری کنید مثلا اوزی این مثلا شخصی خودمون بخریم چون که مثلا ما اوزی شخصی خودمون نداریم مثلا هر خصی ما را مثلا نمیتونیم مثلا پیش خودمون مونده برای چون که مثلا صاحب این اوزی مثلا تاثیر چه میگیرن هم کنه کشف برای همین التماس دستگیری کنید کمک کنید نه که بعد از این ویدیو یک زبورچک میکنیم برای خریدن اوزی بدون دستگیری کنید همیشه تنصیحات خانم باشه من با شما میفخرم که کامنت‌های خوب می‌نویسید این هم برای ما پریاد نیه همیشه تنصیحات خانم آباد باشین سلام علیکم. یکم گپ نه خب ما سلام علیکم.